тоҷикистон ба рушди соҳаҳои афзалиятнок зина ба зина такони ҷиддӣ мебахшад. Ин раванд дар марҳилаҳои гуногун қарор дошта, ҷараёни тозаро касб намудааст. Андешидани тадбирҳои муҳим аз қабили таҳия, қабул ва мавриди амал қарор додани стратегия ва барномаҳои миёнамуҳлату дарозмуддат ва иҷроиши дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлат натиҷаҳоро рӯз аз рӯз назаррастар менамоянд. ҳамин аст, ки имрӯз мавқеи Тоҷикистон дар ҳама самт дар ҷомеаи ҷаҳонӣ боло меравад. Маврид ба зикри хос аст, ки дар ҳамин марҳила нақши ҷавонон ба ғоят муҳим аст, зеро имрӯз шумори муҳаққиқон ва олимон аз ҳисоби ҷавонон дар тамоми самт ва бо мавзӯъҳои гуногуну навтарин барои замони муосир муҳимро пайгирӣ намуда истодаанд, ки бештари онҳо аллакай ба истеҳсолот роҳ ёфтаанд. Барномаи технология бо мавзӯи роҳи рушд манзури шумост ва дар барнома заминаҳои асосии расидан ба ҳадафҳои кишвар пайгирӣ шудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба даст овардани истиқлолияти комил ба тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ такони тоза бахшид. маҳз истиқлолу озодӣ имкони фарохе фароҳам овард, то дар ҳама самтҳо муваффақ гардида ба дастовардҳои назаррас ноил гардем. аз ҷумла ҷавонон, ки қувваи пуриқтидори ҷомеа ба ҳисоб мераванд, дар ин муддат ба онҳо имтиёзу дастгириҳо зиёд гардид ва натиҷа ҳамин аст, ки имрӯз нақши ҷавонон дар тамоми самт аз ҷумла дар риштаи илм назаррас мебошад. имрӯз ҷавонон аз илмҳои гуногуни замони муосир фароғ истифода мебаранд ва корҳои илмию рисолаҳои номзадии хешро ҳимоя менамоянд. аз суҳбат бо ҷавонон бармеояд, ки ҷиҳати сипосгузорӣ аз шароити фароҳам овардаи ҳукумату роҳбарияти олии давлат, онҳо фаъолияти пурсамарро ба роҳ монда, бо ин васила худро такягоҳи мустаҳками давлат ва сиёсати пешгирифтаи роҳбари маорифпарвари хеш медонанд. ҳоло кишвари мо дар марҳалаи нави тараққиёти худ қарор дошта, бо амалӣ намудани стратегияу барномаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардида истодааст. бояд гуфт, ки дар зинаи таҳсилоти олӣ масъалаҳои сатҳу сифати таълим, дараҷаи касбии омӯзгорон ва истифодаи технологияҳои муосир аз ҷониби онҳо, ҷорӣ намудани технологияҳои рақамӣ дар раванди таълим, таҳкими заминаи моддию техникӣ, ҳамкориҳои байналмилалӣ, табодули илмии омӯзгорону донишҷӯён, корҳои илмию тадқиқотӣ ва тадбирҳои тарбиявӣ ҳанӯз ба тақвият ниёз доранд. мусаллам аст, ки рушди маориф бо пешрафти соҳаи илм пайванди ногусастанӣ дорад. ҳамеша дар хотир бояд дошт, ки ҳамаи пешравию пирӯзии ҳар як давлат ва ҷомеаро мактабу маориф ва илму дониш таъмин мекунад. ташкил намудани фазои илмӣ барои мо ҷавонон дар шароити имрӯза басои муҳим аст, ки мо дастрасӣ ба ҳамаи он чизое ки мехоҳем дастрас намоем шароит муҳайё шудааст. пешвои миллат муҳтарам Илраҳмон ғамхорӣ нисбат ба ҷавонон хеле зиёд мекунанд ва сол ба сол шароитҳои хуб фарҳам меоранд. ҳамгирии илм бо амалият дар донишгоҳи давлатӣ, молия ва иқтисодшуносӣ низ баро монда шудааст, ки беҳтарин лабораторияҳо бо фазои илмӣ ва татбиқи илм дар амалият дар он ҷо татбиқ мегарданд. ташкил карда шудааст, ки донишҷӯён низ дар он метавонанд амалияи дарсҳои худро гузаронанд ва донишҳои хуби илмиро гиранд. ва мо омӯзгорони ҷавон метавонем барои баландбардоштани сифати таҳсил ва инчунин аз худнамоии донишҳои назариявӣ ва амалии донишҷӯён беҳтарин таълимоти дурусти илмиро ба онҳо диҳем. шароити имрӯза доништани технологияи инноватсиониро барои худ муҳим арзёбӣ мекунад ва мо низ кӯшиш мекунем, ки барои донишҷӯён аз худ намудани технологияи инноватсионӣ беҳтарин шароитҳоро муҳайё намоем барои донишҷӯён ва технологияи инноватсионӣ, ки яке аз равандҳои навгонӣ дар ҷодаи илм аст ва аз худ намудани он барои донишҷӯён ва аз ҷумла барои тадқиқотчиён низ муҳим арзёб мегардад. ва яке аз параметрҳои асосие, ки дар ҷодаи таълим баромада мешавад, ин кор бо технологияи инноватсионӣ мебошад. аз ҳама муҳим барои донишҷӯ додан ин диалектияи таълим мебошад, ки вобаста ба самти таълим мо бояд мафҳумҳое, ки дар иқтисодиёт ҷорӣ шудаанд, онро бояд ба донишҷӯ бифаҳмонем ва аз худ кардани мафҳумҳои нави илмиро дарк кунанд ва бифаҳманд, ки бо кадом андоза онҳо дар раванди таълим, инчунин дар раванди истеҳсолот баромада мешаванд.
хулас фазои илмӣ дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон хуб баромада шудааст ва беҳтарин шароитҳо барои донишҷӯён инчунин барои тадқиқотчиён низ баромада шудааст ки бемамоният мо метавонем онро дастрас намоем. шароити техникию технологӣ ва фароҳам сохтани имкони илмандозӣ барои ҷавонон аз василаҳои асосии таконбахш дар заминаи рушд мебошад. Чун замони муосир талаботи зиёде дорад, имрӯз омӯхтан ва истифодаи васеъи технологияи муосир аз ҷониби ҷавонон дар сатҳи зарурист. Маврид ба зикри хос аст, ки устодону муҳаққиқони ҷавон имрӯз дар раванди тадрис ва омӯзиши илмҳои замонавӣ ба насли ҷавони мамлакат дар муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар низ ба фаъолияти самаранок машғуланд. ҷавонон имрӯз қувваи пешбаранда ва асоси ҷомеа мебошанд. тибқи ҳисоботҳои оморӣ 70% кишвари моро ҷавонон ташкил мекунанд. аз ин лиҳоз ҷумҳурии Тоҷикистон кишвари ҷавонон ва давлати ҷавонон аст. аз ин лиҳоз бояд ёдовар шуд, ки омӯзиши илмҳои замонавӣ барои ҳар як ҷавон мубрам ба ҳисоб меравад, чунки пешрафти тараққиёти ҷаҳони имрӯз ба илмҳои замонавӣ, илмҳои дақиқ бисёрам алоқаманд аст. чӣ гунае ки аз ҳисоботҳои оморӣ бармеояд, ҷавонҳои имрӯза ба омӯзиши илмҳои дақиқ бениҳоят шавқу рағбати зиёд доранд. бояд ёдовар шуд, ки ҷавонҳои имрӯза аз технологияи муосир дур намонда кӯшиш менамоянд, ки илмҳои муосирро аз бар намоянд, чунки имрӯз тавассути иқтисоди рақамӣ тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ пеш меравад. дар паёми имсолаи худ сарои давлат қайд намуданд, ки бояд ҷавонҳои мо зиракии сиёсиро аз даст надода дар асри 21 асри технология аст, бештар ба омӯзиши илмҳои дақиқ, махсусан илмҳои технология, илмҳои химия, физика ва математика бештар рӯ биёранд. дар ин ҷо бояд ёдовар шуд, ки ҷавонҳо бештар бо таҳқиқотҳои илмӣ рӯ оварда истодаанд. чӣ гунае ки аз ҳисоботҳои оморӣ маълум аст, то моҳи феврари соли 2025 дар ҷумҳурии Тоҷикистон 6250 нафар соҳиби унвони илмӣ мебошад ва аз ин миқдор 5080 нафарашро номзадҳои илм ташкил мекунад. пас аз ин гувоҳ медиҳад, ки бештар ҷавонҳо ба илм рӯ оварда истодаанд ва кӯшиш мекунанд, ки бо таҳқиқотҳои илмӣ машғул гарданд. далелҳои дигаре, ки ба илм ҷалб шудани ҷавонҳоро исбот мекунад, ин аст, ки соли 2024 дар шаҳри Душанбе, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, шӯрои олимони ҷавони иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид, ки ин далели возеҳ аст, ки ҷавонҳои мо имрӯз ба илмҳои байналмилалӣ рӯ меоранд ва дар ин васила кӯшиш менамоянд, ки кишвари моро тавассути илмҳои байналмилалӣ муаррифӣ созанд. аз ҷумла дар донишгоҳи мо шӯрои диссертатсионӣ кушода шудааст, ки ҳамасола ҷавонҳо дар самтҳои илмҳои дақиқ, махсусан илмҳои иқтисодӣ, рисолаҳои худро дифоъ менамоянд, ки ин як қадами бузург барои пешрафти илми тоҷик мебошад. тоҷикистон имрӯз пешрафти манотиқи гуногуни кишварро низ дар баробари шаҳрҳо муҳим шумурда, бо таҳияи нақшаю барномаҳои созанда ин равандро пайгирӣ дорад. натиҷаи барномаҳои ҳадафнок ин аст, ки имрӯз дастовардҳо зиёду назаррасанд. кадрҳои ҷавони кишвар бошад бо ҳисси баланди худшиносию меҳанпарастӣ ва ғамхорӣ ба ояндаи дурахшони давлату миллат дар самти саводнок намудани донишандузон камари ҳиммат мебанданд. яке аз масъалаҳои муҳими стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон то давраи соли 2030 ин рушди минтақаҳои кишвар ба ҳисоб меравад, ки барои тамоми кишварҳои ҷаҳони имрӯза зарур аст, ки оид ба рушди минтақаҳои мамлакат диққати аввалин дараҷа зоҳир намоянд. рушди минтақаҳои кишвар сатҳи муҳимтарини татбиқи ислоҳоти иқтисодӣ ба ҳисоб меравад ва бояд қайд намоем, ки яке аз соҳаҳои асосии минтақаҳои кишвар ин соҳаи кишоварзӣ маҳсуб меёбад ва имрӯз аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар ин самт тадбирҳои хубе амалӣ гардида истодааст, ки ин ба мунтазам афзоиш ёфтани истеҳсолоти маҳсулоти кишоварзӣ таъсири бештар мерасонад. гуфта намонад, ки дар паёми имсолаи роҳбари давлат дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар ба ҳукумати мамлакат, вазорати маориф
ва идораҳои дахалдор супориш дода шуд, ки дар шароити болоравии нархҳо, дар баробари яъне ки боло рафтани нархҳо ва инчунин дигар мушкилотҳои ҷаҳоние, ки ба болоравии нархҳо таъсир мерасонанд, барномаи амнияти озуқавории кишварро барои 5 соли оянда қабул ва амалӣ намоянд. бо вуҷуди ин моро зарур аст, ки бо дар назар дошти вазъи ҷаҳонӣ имрӯза тағйирёбии иқлим, хусусан камобӣ ва хушксолиҳои пай дар пай дар ҷаҳони имрӯза дар корҳои илмию тадқиқотии худ омилҳои бартараф намудани мушкилотҳоро дар ин самт пайдо ва ҷорӣ намоем. тоҷикистон бо мақсади ҷалби ҳамаҷонибаи наврасону ҷавонон ва ҳам тамоми шаҳрвандони сину соли гуногуни кишвар ба илм як қатор озмуну олимпиадаҳоро эълон доштааст, ки ин пеша яке аз василаҳои асосӣ дар самти рушди илм ва ворид шудан ба умқи илму маърифат мебошад. қайд кардан ба маврид аст, ки аз ин шароитҳо ҷавонон фарох истифода намуда истодаанд. ҳамин аст, ки бо иштироки фаъолашон дар озмунҳои гуногуни ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи мамлакат номи хеш ва миллату давлатро муаррифӣ менамоянд. имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон як маорифи миллӣ шакл гирифта истодааст ва дар доираи рушди илми тоҷик илми мамлакати мо характери ҷавонишавӣ дорад. имрӯз дар доираи фаъолияти комиссияи олии аттестатсионӣ, ки дар ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият мекунад, шӯроҳои диссертатсионӣ барои дарёфти дараҷаҳои номзади илм, доктори илм дар назди муассисаҳои олии мамлакат фаъолият мекунанд, тавонистанд, ки як майдони фарохеро барои ҷавонон муҳайё намоянд, то ҷавонони тоҷик дар бахшҳои гуногуни илмҳо, рисолаҳои номзадии худро ҳимоя намоянд. ин аз як сӯ агар барои рушди илми тоҷик шароит муҳайё карда бошад, аз ҷониби дигар заминае шуд барои забони тоҷикиро ба забони илм табдил додан. ва хушбахтона дар миёни олимону муҳаққиқони ҷавон низ ҷалби ҷавонзанҳо ва бонувон низ ба илм ҳаст, ки миқдори олимазанҳои мо низ хеле зиёд ҳастанд. махсусан дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон аз шумораи умумии омӯзгорон ҳудуди 65%-ашонро ҷавонон дар бар мегиранд. ин бисёр барои мо хушоянд аст. донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон яке аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар мамлакат мебошад, ки насли замони истиқлол аст ва макони рушди илми иқтисодӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон табдил ёфта аст. ва аз сӯи дигар назар афканем, хушбахтона ин кадрҳои ҷавоне, ки дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ба пажӯҳиши илмҳо рӯ овардаанд, рисолаҳои номзадии худашонро ба забони тоҷикӣ ва ба забони русӣ ҳимоя карда истоданд, ки сарчашмаҳои бузурги дастрасӣ маъхазҳои илмӣ барои донишҷӯёни мо мегардад. ба илм рӯ овардани ҷавонон агар аз як сӯ шароит барои рушди илми тоҷик шуда бошад, аз сӯи дигар имкониятҳои фарохеро барои дастрасӣ бо осори илмӣ муҳайё кард. шароитҳое ба муҳайё гардида истодааст, ки илмро ба истеҳсолот барем ва албатта дар ин замина низ он пешниҳоду идея ва ғояҳои илмие, ки аз ҷониби олимон ва муҳаққиқони ҷавони кишвар шуда истодааст, он рӯз дур нест, ки ба истеҳсолот мераванд ва барои рушди истеҳсолоти миллӣ ва иқтидори бузурги иқтисодии тоҷикистон ташаккули боз ҳам аз ин олитари давлатдории миллиамон саҳми бориз хоҳанд гузошт. зеро мо медонем, ки асоси рушди давлатдории миллӣ, устувории ҷомеаи миллӣ, иқтидори давлати миллӣ аз илму дониш ва корҳои илмию дониши истеҳсолоти миллӣ дар пояи корҳои илмию донишӣ мебошад. бо иқтидори бузурге, ки имрӯз дастёб гардидаем, метавонем ба рушди соҳаҳои иқтисоду саноат, фарҳангу тандурустӣ, маориф ва дигар самтҳои афзалиятнок такони ҷиддӣ бахшем. зеро имрӯз таҳия ва татбиқи барномаҳои нишонрас моро рӯз аз рӯз ба муваффақиятҳо ноил гардонида истодааст. марҳилаи рушде, ки мо қарор дорем, раванди бемайлонро касб намудааст. ҷавонони даврони истиқлол воқеан хушбахти замонанд, зеро имрӯз барои ҷавонон таҳсил
омӯзиш, ҷустуҷӯю тадқиқоти илмию амалӣ дар раванди ҳимояи рисолаҳои номзадию докторӣ дар сатҳи олӣ фароҳам гардидааст. яке аз чунин шароите ки муҳаққиқони ҷавон аз он бархурдоранд, ин ташкили шӯрои диссертатсионӣ дар назди худи донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат мебошад. дар 34 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи маорифи мамлакат як қатор қадамҳои устувор гузошта шуд. алалхусус дар ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ба роҳ монда шуданд, ки дар озмунҳои мазкур қишрҳои гуногуни ҷомеа фаъолона иштирок намуданд. ва бояд қайд намуд, ки дар баробари ин озмунҳо дигар озмунҳое низ дар сатҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён доранд. алалхусус озмунҳои ҷумҳуриявии муҳаққиқ ва ихтироъкори ҷавон, озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон, озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин донандаи кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон ва озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин магистранти сол, ки ин озмунҳо ба хотири баланд бардоштани маърифати илмӣ ва зеҳнии насли наврасу ҷавон метавонанд, ки заминаи воқеӣ ва ҳуқуқиро фароҳам оваранд. дар ҳамин замина равшанфикрӣ мефармояд: бекамоли маърифат маънӣ надорад зиндагӣ, зиндагиро маърифат шаҳбози дунё мекунад. хоб пас дар ҷавоб бо ин ҳама ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо насли ҷавони кишварро мебояд то даҳчанд заҳмат кашем, илм омӯзем, аз дастовардҳои замони муосир бархурдор гардем, хоб аз технологияҳои муосир ки талаби замон аст бо тамоми нозукиёш аз худ кунем ва дар пиёда намудани сиёсатҳои пешгирифтаи роҳбарияти олии сиёсии давлат дар соҳаи илму маориф хоб нақши бориз ва калидии хешро гузошта бошем. ва маҳз ҳамин соҳаи маориф аст, ки кадрҳои баландихтисос тайёр мекунад ба дигар соҳаҳо бошанд, аз он ба маврид истифода мебаранд, ки ин ҳама дастоварду музаффариятҳои бемисл маҳз дар замони истиқлолияти давлатӣ ба миллати тамаддунсозу худогоҳ ва тамаддунофари тоҷик муяссар гардидааст. мебояд таъкид сохт, ки дар баробари рушду инкишоф ёфтани дигар бахшҳои ҳаётан муҳими ҷомеа низ таваҷҷӯҳ ба рушди ҷавонон ва дастгирии давлатии ҷавонон низ афзун гашта истодааст. бояд қайд намоем, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба хотири дастгирии давлатии сиёсати давлатии ҷавонон дар ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ карда шудааст, ки ин ҳам бошад ба хотири баланд бардоштани нерӯи зеҳнияти ҷавонон роҳандозӣ карда мешавад. инчунин бояд таъкид созам, ки ҷавонсозии кадрҳои баландихтисос низ дар соҳаи маориф ҳам аз ҷумла афзун гашта истодааст, ки ҳамасола мо мебинем, ки аз ҳисоби ҷавонон ба вазифаҳои баланди дилхоҳ соҳаҳои ҳокимияти иҷроия, хоб ҳокимияти судӣ ё ин ки ҳокимияти қонунгузор низ ҷавонон дар соҳаҳои гуногуни сохтори идоракунии давлатӣ низ ба чашм мерасад, ки нақши онҳо дар пиёда намудани сиёсатҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба маврид арзёбӣ карда мешавад. мо тавассути соҳаи маориф на танҳо ба насли наврас таълиму тарбия менамоем, балки зери сиёсати пешгирифтаи мамлакат дар заминаи нақшаю барномаҳо ба баландбардоштани сифати таҳсилоту омода кардани кадрҳо дар соҳаҳои алоҳидаи мамлакат ва ҳамзамон ба инкишофу тарбияи инсоният машғулем. зеро дар замони муосир нақши илму маориф дар рушди соҳаҳо ба ғоят муҳим аст. дар барномаи навбатии технология дастовардҳои дигари илмии кишварро, ки аз ҷониби ҷавонон ба даст омадаанд, пайгирӣ намуда шуморо аз пешрафти илмии онҳо огоҳ менамоем. то барномаҳои дигар.